салом алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали диққат. сархати хабари имрӯза: Олимони Тоҷик барои пешгирӣ аз коронавирус оби нуқра истеҳсол мекунад. олимони академияи миллии илмҳои Тоҷикистон бо мақсади пешгирии вирусҳо аз ҷумла навъи COVID-19 дастгоҳҳои истеҳсоли нанозарраҳои нуқра сохта истеҳсоли оби нуқраро, ки хусусияти зиддивирусӣ ва зиддимикробӣ дорад, ба роҳ монданд. ионҳои нуқра хусусияти муҳофизаткунанда дошта бактерияҳои патогенӣ, вирусҳо, занбӯруғҳо ва дигар флораи патогенӣ ва зараррасонро несту нобуд мекунад. хабарнигори ховар Мавҷуда Анварӣ гузориш медиҳад, ки дар ҳамин шабу рӯзе, ки тамоми ҷаҳониён бо вируси COVID-19 даст ба гиребонанд, олимони Тоҷик низ дар баробари табибон дар пайи ихтироъу истеҳсоли маҳлулҳои зиддивирусиву зиддибактериявӣ заҳмат мекашанд. гурӯҳи олимони Тоҷик таҳти роҳбарии академик Фарҳод Раҳимӣ дар муддати кӯтоҳ ин навбат ба истеҳсоли оби нуқра ва истифодаи он бар зидди вирусҳо шурӯъ намуданд. дастгоҳҳои истеҳсоли нанозарраҳои нуқра дар озмоишгоҳи Институти геология, замиҷунбӣ ва сейсмологияи академия насб карда шуданд. дар ҳолати зарурат пеш омадан, Академияи миллии илмҳо пурра имкон дорад, ки дар ҷумҳурӣ миқдори зарурии нанозарраҳои нуқраро ба сифати маводи зиддивирусӣ пешниҳод намояд. президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, академик Фарҳод Раҳимӣ мегӯяд, ки хусусиятҳои зиддимикробӣ ва антибактериявӣ ва зиддивирусии нуқра аз замонҳои қадим маълум мебошанд. нуқра ба гурӯҳи металлҳои вазнини асил мансуб буда, ҳангоми дар об ҳал гардидани нанозарраҳои он, об муддати дуру дароз тозагии худро нигоҳ медорад. хусусияти шифобахшии оби нуқра дар сохтори хеле мураккаби он вобастагӣ дорад. нанозарраҳои нуқра хусусияти зиддимикробӣ дошта, на танҳо миқдори зиёди микроорганизмҳоро нобуд месозанд, балки ҷузъи муҳими бофтаҳои организмҳои зиндаро ташкил медиҳанд. ҳангоми истифодаи маҳлулҳои иондори нуқра, бактерия ва вирусҳои патогенӣ нобуд мешаванд. ба нақли олими Тоҷик, тавассути омӯзиши реаксияи химиявии барқарорсозии нитратҳои нуқра исбот гардидааст, ки ҳангоми дар об ҳал гардидани хокаи нуқра, нанозарраҳои он ҳосил мешаванд. ин намуди маҳлули нуқра нуқраи коллоидӣ номида мешавад. аз ин рӯ ионҳои нуқра ва маҳлули коллоидии он маводи хеле самараноки безараркунандаи вирусҳо буда, ба организм таъсири манфӣ надорад. илова ба ин, ионҳои нуқра ҳамчунин иммуномодулятор, масунияти организмро баланд ва хавфи сироят ёфтан аз бемориҳои сирояткунандаро маҳдуд мегардонад. ионҳои нуқра бисёр равандҳои физиологӣ ва биохимиявиро дар организмҳои зинда тақвият бахшида, фаъолияти мӯътадили ҳормону ғадудҳо, ҳарромағз, мағзи сар, ҷигар ва дигар узвҳоро таъмин месозанд. оби нуқраро барои пешгирии бемориҳои зуком, стоматит, бруселлёз, диққи нафас, артрит ва ғайра истифода мебаранд. ғайр аз ин, хусусияти зиддимикробии оби нуқраро ба эътибор гирифта, онҳо барои безараргардонии ҷароҳат ва табобати сӯхтаниҳои гуногуни пӯст низ истифода мебаранд. дар гузашта ҳам аҷдодони мо аз зарраҳои нуқрагин барои нигоҳдории об дар сафарҳои дур истифода мебурданд. ионҳои нуқра хусусияти ҳифзкунанда дошта, таъсири безараргардонии онҳо ба зиёда аз 650 намуди бактерияҳо исбот гардидааст. ҷолиби диққат он аст, ки зери таъсири ионҳои нуқра бактерияҳои фоидаовар намемиранд, яъне дисбактериоз, ки ҳангоми табобат бо антибиотик ҷараён мегирад, дар ин ҳолат мушоҳида намешавад. таҷрибаҳои озмоишӣ нишон доданд, ки матои функсионалие, ки ба воситаи маҳлули иондор ё дорои нуқраи коллоидӣ ба таври махсус коркард карда мешаванд, хусусиятҳои зиддивирусӣ пайдо мекунад. ба андешаи академик Фарҳод Раҳимӣ, технологияи коркарди матоъҳои функсионалӣ бо ионҳо ва маҳлулҳои коллоидии нанозарраҳои нуқра аз он иборат аст, ки нанозарраҳои фаъол аз бофтаҳои матоъ ҷудо намешаванд ва хеле хуб ба онҳо мечаспанд. аз ин сабаб ин гуна матоъҳоро барои истифодаи васеъ дар тиб барои духтани халатҳо, ниқобҳо, дастпӯшакҳо ва ғайра пешниҳод кардан ба манфиат хоҳад буд. нанозарраҳои нуқра ҳангоми шустушӯ аз матоъ ҷудо намешаванд ва то 6 моҳ таъсири зиддимикробии худро нигоҳ
медоранд. тавре дар суҳбат бо Олимони Тоҷик маълум гардид, алҳол Академияи Миллии Илмҳо имкон дорад ки миқдори лозимаи нанозарраҳои нуқраро ба сифати маводи зиддивирусӣ барои истифода бурдан дар ниқобҳои муҳофизатӣ пешниҳод намояд. барои ин дар қабати мобайнии ниқоб матои пахтагӣ ҷойгир намуда, онро ба оби нуқра коркард намудан зарур аст. баъд аз коркард дар матои ниқоб нанозарраҳои нуқра нигоҳ дошта мешавад ва чунин ниқоб хусусияти зиддивирусиро доро мегардад. аз тарафи дигар, муҳлати истифодаи ниқоб 2-3 маротиба зиёд мегардад ки аҳамияти иқтисодӣ низ холӣ нест. бо дар назардошти гуфтаҳои боло, ба таваҷҷуҳи масъулини коргоҳу корхонаҳое ки айни замон ба духтани ниқобҳои муҳофизатӣ машғул мебошанд, мерасонем ки барои хусусияти зиддивирусӣ ва зиддимикробӣ пайдо намудани ниқобҳои муҳофизатӣ бо Академияи Миллии Илмҳо ҳамкории тарафайн ба роҳ монад, зеро ғалаба бо вируси навъи COVID-19 муборизаи дастаҷамъона ва фаъолияти босифату босамарро тақозо мекунад. раҳмат барои таваҷҷӯҳ. агар навор маъқул шуда бошад, лайк, монед, подписатсия кунед ва поделитсия кунед. худоҳофиз.